дарбораи зино ва ҳаром будани зино ҳамаи олимои ислом гап задагианд. бисёриётон медонен ҳаром будани амина. Ман аз ҷиҳати илмию диниш ба шумо фаҳмонданӣ нестам. як ҳодисаеро дина худиш дар балнисаи ваҳдат аз забони як ҷабрдида гуфти ҳамун гапо шунидум, нақлм кард ва як ҷавони тоҷик дар мулки ғариб кор мекардай, ойликша мегира барои баровардани 5 минута гуфти ҳамун гапо кайфш мерава ба нумун нуқтаҳое ки тамфурӯшҳо дар ҳамуҷа ҷамъ шудагианд, бардело мегӯянд ку, ҳамуҷа мерава ҳамроҳи як зан алоқа мекуна. вай зан касалӣ дошта, сифлис, бемории сифлис дошта. маззаш мегиреза, баъди авай хай намефаҳма, хулоса балниса намерававу ҳамин хиёл мекуна ягон касал шудага, мехеза мебиё тоҷикистон омада бо ҳайвони каладами худозада охир мемири рави аввал балниса хита нишон тигу мебиё ҳамроҳи оилаи худаш хонадорӣ мекуна, касала мегзарона дар занаш. ана ки вақте ки заншам бемор шуда мебиёянд балниса, вақте балниса дар анализ месупоранд чӣ мекунанд, мегӯянд ки ту дар хунут мисол касалҳои безеб шудагӣ гуфтиянша. ана зори ба 5 нола дора, ҳам худаш ҳам оилааш. ана гирия дора мега ки аки исмоил хусур хуштоману фаҳманд зиндагим аниқ вайрон мешавад, чӣ кори кардагим буд, амиқа гирия дора. охир ман гуфтам мир худозадаи ҳайвон мемири, охир ҳамун пуле ки кор мекунӣ, ҷамъ кунӣ, хона буроӣ кунӣ, биёи зиндагии ҳалол дошти, бо як фарзандам дошта, як духтарак. охир мақсад хеле ҷанҷолш кардаму аку ба чӣ хотир ҳамин ақла дар шумо кардесам, ба хотире ки ҳамин низ зиёди аудиторияи ман, тамошобинои ман бачаҳои ёше ки дар мулки ғариба наваёанд, не толка бачаҳои ёш, мардакҳои зандорам ҳастанд. илтимос бародарои азиз, ҳами хеле ахмақида даст назанем. баъд ҳози бениҳоят ҳами паставарам бисёр шудестай ташкил кардагиянд, махсус ҳами занҳоро ки ҳамин гуна бемориҳои чӣ доранд, бемориҳои безеб доранд, махсус ташкил кардагиянд барои ҳамин мигрантҳоро заразит кардану мигрантҳоро касал кардан. фоиз скидка мешава агар ки айноми шабакаи Исмоил Тоҷик занг занену муроҷиат кунем. ширкати Замзам Умра рӯзи 3 сентябр сафар дора ба Хонаи Аъло. кадом нафарое ки Хонаи Аъло сафар карданем, дар рақамҳои дар рӯи экран буда метавонед занг занед, муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро аз ҳамин WhatsApp дастрас намоед. ёдовар мешавам ки ширкати Замзам Умра яке аз ширкатҳои ба боварӣ ҳаст ки тӯли 1 сол мешава ман худам рекламаш мекунам ва пеш аз ман низ чандин блогерои дига рекламаш мекарданд. то ҳозира ягон шикоят аз ҷониби ҳамин ширкат ба мо омода расидагӣ нест. ба ҳамин хотир ба дили пур муроҷиат кунем. ҳам ай Москва сафар доранд, ҳам ай Ташкент. нархи навошон беҳад арзон аст. бо худтон зан зане пурсеша. алал хусус эҳтиёт кунен, ҳамроҳи ҳамин несовершеннилетиёшон гап назанен, телефон қатирам суҳбат накунен, дар раҳу рӯрам диден дур гарден, танашон гуфтию гапо ай наздикишон дур бестен. бениҳоят зиёд бачаҳои тоҷики худмона паси панҷара кардан ба ҳамин гуноҳ алоқаи ҷинсӣ бо ноболиғ гуфта, ҳамин хеле несовершенный лет гуфта бурдан чандин ҷавонҳоро ба гуноҳу бегуноҳ паси панҷара кардан. махсус ташкил кардагиан ҳамин корро бисёр шудестай ҳози ҳамин хел духтарои 13-14 сола ба телефон гав мезананд, қати бачаҳои ёш, бачаҳо дига дасту по хӯрда мешаванд, медаванд мераванд ки ауҷа меқапанд, педафил задастияншону несовершенный лет қати алоқа кардан. и худаш ҷиноят аст. чандин ҷавона шуда аллакай ҳамин чиз қати дастгир кардастиянд. эҳтиёт кунед. ман иншааллоҳ боварӣ дорам дар байни тамошобинои мани хеле одам нестай, вале ба ҳар ҳол эҳтиёт кунед. алҳамдулиллоҳ. иншааллоҳ ҳақса задам ки нияти хубай
من باوری دارم در بین شما نیست خیلی آدم، ولی به هر حال بچه هاتونن، دادراتونن، فرزنداتونن هشدار کنین، گپشون زنین که بچه هم نکنی همی کارا میخیلم خیل. مقصد دم به دم نظارت کنین ای پس فرزنداتون. الله یار و مددگار.